Ассалом духтарако, созе нағзен саломатиё хубай. Боз ҳам паплин хостум шумода пешниҳод кунам. Нигоҳ кунен, ин қолаби сангаш камтаракай диден. Ина касседа дар кора, янам хеле сангча задагиян 65 сомонай як либосаш. Марҳамат, касседа дар кора интихоб кунен. Дарра ва как доставкатон мекунанд. Доставка аз дута болояй духтаро, аз дута боло гирен 65 сомонӣ метиҳанд. Марҳамат, беҳад хушрӯай. Мана чанг лакои фасонай паплини дубайскиай. Оз то охири наворро тамошо кунен. Аммо гулчамайдое ки сари наворда буд, аз ваё чанд намудаш ҳастай, ҳамаша нишон метиҳам. Мана нигоҳ кунен да, гуло ишаишда хушрӯай, ишаишда хушрӯ. Як либосаш 65 сомон духтаро. Марҳамат, ина сангчош инам хелеай. Диден, ма шумода дигар намудоша нишон дода будам, қолаби санг дига хе буд, нархиш дига будан. Ана ки бо арзонтар ки пирсиден, марҳамат, ана ин намуда ёфтумтона 65 сомонӣ як либосаш, нами 3 метраш, яъне 65 сомон, сангош анам хел қолаби камтарак. Мана марҳамат духтаро, барои савдо мегирен, барои мисол хитон мегирен, барои туҳфа мегирен, ҳатман муроҷиат кунен. Ох, гулора бинен чӣ хел хушрӯчаанд. Як либос 65 сомон. Ма рақамошонам мемонам дар рӯи экран. Ина маълумоти бештара бо аз хичон пайдо кунен. Ина инош бо доинган гулчамайдора диден ҳам хушрӯчай ҳастанд ки марҳамат ҳаминоям як либосу 65 сомон. Мана чанд намудаш ҳастай. Кадом меша ки интихоб мекунен, скриншот карда равон кунен, дара ва доставкатон мекунанд. Мана ин намучам ҳастай диден. Ишам хушрӯа гулаш. хулоса барои тӯй мегиред, барои савдо мегирен. касе ки дӯстони азиз, касоне ки аз 10 либос боло мегиранд, оптовӣ мешава, оптовиш бо арзонтарак будай. Марҳамат, инаи бо гулои ваиш ҳастай диден, ипек гулака мепирсанд. Марҳамат, ина гули ипекш ҳастай, гулчамайда ҳастай, баъд анаи гулшам хушрӯай барои занҳо. хулас, чи паплини доинг, чи паплини дубайски, кадом намуду шумода дар корай, як либосаш 65 сомонӣ. Аз 2 либос боло доставка меша, яъне 2 либосаш 130 сомон. Марҳамат, интихоб кунен, дарра ва как шумода бурда доставка мекунанд. Ира бинен, кушодагиша хостум шумода нишон дидем. Диден кушодагишам чӣ хел хушрӯая. Инам хел сангча дуранд духтаро. Марҳамат, бинен, интихоб кунен, бурда шумода доставка кунанд. Оз ягон таи дигашам мекушом. Марҳамат, нишонтон метиҳам. Мана ишам хушрӯ гулоша. Иш паплини дубайскиай бо. Диден, гулош гулои аҷоибот, нархам нархи беҳтарин. духтарако, наворда кадомеша интихоб карден, марҳамат, нависен шона доставкатон мекунам.